Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед боз ҳам ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир боз ҳам распродажа шидагиай, бисёр ҳам куртачои хушромадагиай барои фарзандои шумо, ҳам духтарона, ҳам писарона либосакои фасон. Марҳамат, ино 40 сомон. Беҳад фасонанд. Чанд ранг доранд. Ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12-ум дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 30. Марҳамат, биёен. Ино доставка надоранд. Фақат дуконшонама шумо суроғаша пура када додум. Ина метавонед омада аз наздик бинен. Инами бори навай. Кадомиша ами фатачо мегирад, ами киртачо 40 сомониай. Новинка иҷа бисёрай. Ҳозир якта ба якта ҳамин новинкора ма шумода нишон метим. Нигоҳ кунед хушрувакай 40 сомон. Фасонак. Анаи қисм бошад дуюм ряд. Дӯстони азиз, пеш аз давом додани навор мехоҳам шуморо бо як зани тоҷики хидмоншинос кунам, ки дар Москва анамихел дукони фурӯши пастелни биллиёи фасон доштанд. Беҳад сифатҳои нағз, дастархон, скатер, пастелни биллиё, покрывал, ҳамаи чӣ доранд ва ҳоло дуконшона маҳкам кардагияну борошона овардагиян Тоҷикистон. Касе ки дар Тоҷикистон мехоҳа анаминора заказ куна, марҳамат, беҳад сифатҳои хуб доранд. Пастелни биллиё, покрывал, скатер, полотенца, ҳамаи ҳамин чизо ҳастай. Рақамашон дар рӯи экранай, рақамашон расискиам боша чун дар Тоҷикистонанд. Нависем бо шумода суратҳоро хушрӯ када нишон метиҳам. Ҳамаш манда хушрӯ омадагӣ нестай да ами наворчамон, вале чунда ки навистем мефаҳмонатона. Нархошон аз 150 сомон сар мешавад. Нависем бо пурра карда мефаҳмона. Касе аз 3 та боло гира бо скидка доранд, 10% арзон мешавад. Амин борое ки мебинем. Бинед чӣ қадar пастелиҳои хушрӯ, сифатҳои олӣ. Ино ҳамаш борои туркӣ. Ино 50 сомонӣ. Ям распродажае. Чӣ боракай хушрӯакай киртавои беҳад фасонак. Дер накунед духтаро, бори нав омадагиай. Ҳозирашта ҳамаш ҳастай. Ана қисми болода киртои духтарона. Ана ино сеташ сада. Материалокошон аҷоиб фасонакай. Сеташ 100 сомон размер доранд. То чанд солае размераш? 6 сола мешавад. То 6 солара анаму киртачо размер ҳастай. Хоҳишмандо, дер накада биёен. Беҳад борои нағз, борои нав. Анаи формачакои новинка омада. Ё чанд суми? 40 сомонӣ. Анаи 40 сомониай. Ҳозир бо сеташ 100 сомара ма шумода нишон метим. Анаи ҷонма турки 50. Анаи турецкиё боша 50 сомон. Гокнет шортикои ҷинсак дора катиш. Мана. Материалаш ҳам шортикша ва ҳам анами футболкаша. Материалаш аҷоиб хушрӯи сахти фасон. Ҳеч намеша. Баъд нигоҳ кунед бачагӣ чӣ хаборои новинка омада. Киртои фасон кати брукои ҷинс. То размери 3-4 солара ҳастай. Нигоҳ кунед. Ҳамаи ҳами қисми мисол якм ряду дуюм ряди болора бинед. Ҳамаи ҳамино 50 сомай борои новинка. Бисёр ҳам фасонак. Инаи поён чӣ? Поён сета сада. Инамино? Не, поён ксем қатора. Ҳа. 50 сомон. Ана иноям 50 сомон. Нигоҳ кунед шортикчои ҷинс катия. Мана. Ана ёш духтаронай. Шортику футболкаян. Диден? Чӣ қадar хушрӯчаян. Фасонаки хушрӯ. Ана инош бошад сеташ 100 сомон. Мана ино. Ҳамино аст сеташ 100 сомон. Ана ин тараф сеташ 100 сомонай. Ана хали ҷинсако омадагия. Ёям сеташ 100 сомонӣ. Нигоҳ кунед. Чӣ қадar фасонакай. Ана дидед футболкачакои аҷоиб ҳамроҳи шортикошон. Материалошон хушрӯай. Шаймон намешен духтаро. Ана баъд ҳаст пижама барин. Маечнияи материалош чанд расветка дора. Ям сеташ 100 сомон. ҳамроҳи брукчашая. Ина нигоҳ кунед брукчакати. Ина ино рангои ҳамин моделана. Моделои анамин. Инчунин аз анаин брюкако омадагиай.
сеташ 100 сомон. Мана чанд ранг дора иям. Аз ма шумода рангошам нишон метим. Шабагар. Бинич хахшуче брукчо. Ана бад киртай тоқай? Ана иноям сеташ 100 будай нигокне то синфи яга мешаван тақрибан. То яга мешаван двои каяй. Шортику. Анамхе. Кирта. Иҷода тенниско турецки ҳастай футболкачо сеташ 100 сомонӣ. Ана баъд ина хеле киртачо омадаян фасонакак сабукак сеташ 100 сомон хичон тоқаян ина паплинакан каседа дар корай марҳамат навинко ито ҳами дусолара размер ҳастай тамом майдаян озбо нишон метем чи навинка омадагиай ана 50 сомона ина инора бинед шортикакои хушрукати то 3-4 солара ҳастай ҳам бачагӣ ана ино бачагиян ана зардак духтарияй ана шортикчаи ҷинсаки фасонак дуракатиш дӯстони азиз анаи қисма бинен майдачак омадагиян киртои аҷоибаки фасонак иноям сеташ 100 сомонӣ ҳамроҳи ласинаошунан турецкиян бинед аҷоиб хушрувак фасонак вайша ласиначаша бинем бо чихе фасонакай чанд тайн гукнен ина и рангаш кшам иқа хушру вазима шумода нишон метим ира бинед ихтаракода ягонҷо гудак бини рафтен аҷоиб туфаи хушру мешава сеташ 100 сомон бори навинка ҷада бисёрай нигокне ҳар хелаш ҳастай ина ҳамаи ҳамино ласинача доранд барои ҳамин гудакҳои 2-3 моҳа мешаванд хулас беҳад борои нағзи хушру омадагиай навинка шахсоне ки барои савдо гирифтаниен одамое ки барои туҳфа ё ин ки барои фарзандотон гирифтаниен биёен дер накунен бори дигар такрор мекунам инавор аз бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза якум ряди магазини шишагӣ 30 дукон ина дӯстони азиз дар иҷа инаи шортикои калон астай то 2 сера синфои 2 сера мешава 20 сомонияй диден чанд рангай ин намудош 20 сомонияй озима шумода ҷинсошам нишон метиём нигоҳ кунед ина ино ҷинсан сеташ 100 сомонай лекин агар дона гирен 40 сомон донаш чанд модел дора нигоҳ кунед кабучам ҳастай мана ино медонед то ҳамин синфои яга тақрибан мешава инчунин амхе пахтаги пижамачаҳои хушру овардагӣ ҳастанд нигоҳ кунед чихе фасонакай мулоимай пахтагӣ ино сеташ 100 сомонай агар ки дона гирен 40 сомон агар як дона гирен мана сета гирен 100 сомон я донада 40 сомон аз ин хеле сирхакш ҳастай баъд ина кабатакш ҳастай бачагию духтарӣ ласина омадагиай 15 сомонӣ марҳамат ёям пахтагиякай каседа дар корай биёен аз наздик бинен инаи платишкора бинед қахшракан ёям сеташ 100 сомон чанд ранг дора иям нигоҳ кунед зардак сафедак ана хулас ки чанд рангакош ҳастай тамошобинони азиз ина бори дигар дукона нишон метиём 12 дарвоза тарафи тиллобозор якум ряди магазинҳои шишагӣ магазин рақами 30 чунки вақте ки аз ворид 12 дарвоза гаштен на якум ряд мебиён биёен то охира анави магазин рақами 30 тамошобинони азиз шахсонеда ки мисол навараждёне дар корай беҳад интихоби васеъ бинед чиқа бисёрай ино ҳам сеташ 100 сомона дора дохилашда ҳам 50 сомона бинед ҳар хела набуракҳои хушру духтарона писарона ҳастай дар инҷа интихоб бисёрай духтаро биёен
аз наздик бо худтон дида интихоб кунед. Мана